Салом алайкум бардоро кадои мақсад намедона шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Борена хиросми бардоро уна бозори фаровона таксиёи заргаре десем бардоро таксиёи заргаре хиросми бардоро росмен медрои навхи бардоро зохири бозор бозор бучидаги навхи медрои уна рос медрои навхи дикони майном ҷона номером задагия сурат маста бардоро тикток кадоми намедонам бина бардоро охири бозор бозор бучидаги бардоро шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини акай супона кадои мақсад бародару ғариб агар шумо мақсад ай ғарибӣ биёед як хел бародару миён ман рамек кона биёмам мақсад на бозори фаровон на мустай дукони 121 уҷанам точка дорум бароҷон шогирдомай шумо пеш кунем бием бародару ина марҳамат тамошо кунен магазини акай сапона иҷа лабои модели телефону аст мақсад тамошо кунен ина як хел бародару намедона биен ина иҷа ҳар рӯз бародару бозори зӯзор бучидаги иҷа лабои модели телефону аст не бакай хаядин лабои модели телефон алиши болош сум мешава кай хилама ина бародару тамошо кунен коми телефон аҷа телефон болош сум арлаш ина тамошо кунен бародару ҳамаи модели телефону ҳаст марҳамат бародару ина тамошо кунен ина магазини акай спун немҷа ина бародару кадои мақсад намия биё амҷа дар ҷои мо